ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонои азиз, ҳама касия дастгирӣ мекунем, ҳамун лайк мезанем. Касоне ки дар канали мо меҳмонен, зангулаи канала давзисем монем, то ки амарӯза видеои мо баъри шумо пешкаш гардад. Бародарҷонои азиз, такрорам сабаб бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия карда нестен. аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед, лайк бизанед. дастгирии шумо пешравии мо. бародароне ки хонаи фурӯшӣ ё мошини фурӯш доранд, номерои ватсапи мо дар болои экран аст, ҳатман ба мо равонаш кунед, мо рекламаш мекунем. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо Opel Astra G дар кузуфи седан, солаш 2001, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Нуробод. нархша 46000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошин хуба, ягон дар надорад. мотор 4 баллон ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин краскаталаб аст, ходовоёш 80%, кондитсионераш кор мекунад. 8 моҳи дига уҷрати солона дорад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шуед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи седан, солаш 1992, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 28000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад. мотор ходовои 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад, краскаталаб аст. 5 моҳи дига уҷрати солона дорад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шуед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек, солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 33000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовои 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад, краскаталаб аст. салонаш латтагӣ, кондитсионер кор мекунад. 5 моҳи дига уҷрати солона дорад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. мошини навбатии мо Opel Vectra B, солаш 1998, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 31000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовои 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад, краскаталаб аст. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад. ҳамин аввакида аккумулятораш алишка буда, уҷрат 5 моҳи дига дорад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. хуб бародарои азиз, дар комментария бародар хоҳиш кард ки ягон Toyota Corolla монем. мо ҳам хоҳиши бародара рад накардем, Toyota Corolla мондем. мошини навбатии мо Toyota Corolla, солаш 2005, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, умуман газ задагӣ нест, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ёвон. нархша 70000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад. мотор ходовои 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад, краскаталаб аст. 5 моҳи дига уҷрати солона дорад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шуед. мошини навбатии мо BMW 5 Series, солаш 2004, мотор 3, сӯзишвориш дизел, яъне саралка, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Хуҷанд. нархша 70000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. салонаш кожа,
кондиционерш кор мекунад, задагӣ пусидагӣ надорад, 4 дар электропакет. Соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллонаш навай. 5 моҳи дига ҳуҷҷати солом надорад. Марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дига маълумоти иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra дар кузуфи хатчбек, солаш 2000, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархша 43000 сомон гуфтеса. Марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. состоянии мошин хуба, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дард надорад, краскаталаб ҳам нестай. кондиционераш кор мекунад, 4 дар электропакет. Амин аввакида аккумуляторша алиш карда буда. 4 моҳи дига ҳуҷҷати солом надорад. Марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. мошини навбатии мо Mercedes-Benz E-Class, солаш 1995, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 43000 сомон гуфтеса. Марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад. салонаш латтагӣ, задагӣ пусидагӣ надорад. кондиционер кор мекунад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай. 5 моҳи дига ҳуҷҷати солом надорад. Марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дига маълумоти иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шавед. мошини навбатии мо Nissan Maxima, солаш 2002, мотор 2, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нестай, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 23000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. кондиционераш кор мекунад, 4 дар электропакет, салон кожаи. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонаш навай. амин аввакида аккумуляторша алиш карда буда. 6 моҳи дига ҳуҷҷати солом надорад. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дига маълумоти иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Toyota Corolla, солаш 2006, мотор 1.3, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нестай, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 68000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад, краскаталаб ҳам нестай. кондиционер кор мекунад, 4 дар электропакет, салонаш кожаи. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. 5 моҳи дига ҳуҷҷати солом надорад. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. мошини охирини мо Mercedes-Benz E-Class, солаш 1996, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат. нархша 32000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. состоянии мошин хуба, ягон дард надорад. кондиционер кор мекунад, салон латтагӣ, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дига маълумоти иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шавед.